Переводите деньги в Узбекистан на карту Uzcard и Humo с помощью приложения DC Next. Биёшим. Ҳа, чо кард? Тинҷиве мана ҷилсти ҳама корам рафта пешту омадам. Шавҳарам рыбалка рафтанга нестиян. И ҳамин маям зиқ мешими. Ҳа, шавҳарат рыбалкава рафтагӣ бошам бо мебиён. Рӯзи дароз нестиян. Телефон кунам набароштосян. Ман чувствую, ки вай девушка рафтагӣ. Э, сразу нетуи ганда накун. Шавҳарат мумкин дурни обба ғарқ шудагӣ ё мошин задагӣ. Ҳамин маям зиқ мешими. Нети ганда ки сразу девушка ёфтам мегӯӣ. Мумкин наки манишҷон, мумкин. Тӯри гапат тӯри. Илоҳи. Главное, девушка ёфтагӣ набошад. Семечки гирифт. Подошли. Фақат семечки супер мехӯрӣ, а? Ҳама боза шамиёхе. Гӯш кун, де. Мана чӣ қайси мегардим ку? Мазалчои фисонам рӯзи тӯй аниқ кунем, а? Хе кунем, я? Ту розӣ меохӣ? А, розӣ, ё, розӣ намехоҳам. Ай боя бо писам кунам, де. Тӯй кадом тӯй хонум мекардагӣ бошед? Наргиз, қалай ту? А, ҷишти, тинҷми ту, насми? Тинҷи ким шумо биравид анҷа? Ӯ нашинохтосӣ мана? Не, ман шумо намешинам, хезид биравид анҷа. Имрӯз ба комда нашинохтосӣ. Ким кишти, ким? Шавҳаршавандам ки биравид анҷа, ман шумо намешиносам. Акмал ки гашта гашта ку инома шавҳар кадосӣ, а? Зер, зер. Ё, тоба кадам, ҷиними шумо? Ҷини, ҷини ганд зинид, хезид биравид гуфтам. Ӯ, Наргиз. Хез ябоясим, ту, хез. Ӯсум зару. А? Ту те девушка маму гавздоси, те олгуфтоси? Аку ман шумо шинохтам. Чӣ шинохтӣ? Анҷа мешиностӣ? Клуб ба клуб мегардам, он рӯз Таня ки дидам, а? Нигин ки дидам ту шумо, а? А, ҳамун шумо? Клуб мебинам ку шумо, яко? Гапа мӯйлака сека анҷа буро. Давай, давай, давай. Дав не? Яки ҳаққони шумо ҳаму, ман мӯйл мебинам шумо. Ҳа, чизе гуфтаст вай клуб меҷо гуфта? Э, ҷини чи нигаҳ мезад ҳаққони, де? Гапи вай гӯш накун, манам гӯш накардам гапиша. Нагӯ. Се хусуси будем? Ҳа, тӯйхона. Ай ягонта зӯраша ёфта тӯй. Чё-то ҷим, де? Хони ҳамсоя нест, ях. Ай, точно. Хони ҳамсоя. Точно, хони ҳамсоя. Секин буравам ҳамсоя хафа нашавад. Ҳа, омдиям ина инҷа сари маха. Хайрат меомдид. Мехонитам ба шумо. И авҳолашон. Ҳавосам бикардам, зарак. Бенам ҷим ба хона ҳамсоя қирим бурафтик буда. Эхта ҷой кавуд дам кун. Шарм намедоред меам? Сева, духтари бегона инҷа истодагӣ бекор гап зада хеле қоя кара. Ва як киса хоҳараш будагист. Як киса бучаш будагист. Шарм намедоред, худтон хоҳаратон нест ми, а? Чун духтари бегона бехе гап зада. Шарм намедоред, мака духтари бегона ба ин корро кунам. Айб, айб. Ин корро накунед. Гӯш кунед мана. А? Шумо ҳаёти касби кортон зе? Ва я прекрасно худшон медонам чо фаҳмидан. А кортон ман рафтан гиред шумо. Ман ина духтари бегона бехе гап назан, тарбик ҷанг кара додосиям. А дига кортон нест ми, ҳаёти ман бо кортон за шумоя. Рафтан гиред. Марҳамат.